Салом алейкум ба ҳама тамошобинони азиз, ба ҳама подписчикои канали Шон ТВ. Аҷа як темаш дега бад як фристайл шава мада як темаро старт кунан, иш давом бита, иш тамом кунан. Мақсад як темаро 4 нафар 4 намуд раскриват кунан, бад мада бораям бихонам. Санавал як фристайлча мехонем, хонакам так гарм мекунем, бад тема ёра мерем. Ба фикр пиш мадам интерес мешав. Давай дастон боло рақс бекунем, ама каса то чилико боло ҷикдем лайка. Оз чи бихонем ака? Баландтар шав, баландтар шав. Ке чи давид мезана компот, шоколад меваги. Днё бери гапы чапай ҳар намуд овоза. И сипас мезанан ё ай усвои шабоза. Ҳар тараф як намуд аст, ҳар мезанан ма гап. Безор шидам то кая, ма мекунам бо хаб. Я питу хайшоти мо кор када уҷа бабло. Бо реклама кадестаки батиши мо буд попло. Аи тарафи дига дагоноҳош ғайбат. Мекунан ай темай гапы чапи батл ма заибат. Шидам деки маҷбурум, мара муй кунам даҳан. То кая хаб мекунам, барои як дегу спан. Вақте ки меҷақан то чанде вақте ки лақ-лақ мекунам да баъди мазза дохили истодани хаб. Ай Питер овоза агар батиши мо дар Питер мегузашт дар иҷа шумора мекардем титопит. Ку куҷо даен мо мерем скоро иншолло ба Питер бар пием пешвозмон гирем чақае ки метонем моҳойлам ҳаму одам ҳаму яки тонистем то куҷое ки олам бидак тоҷике ки мо нома расондам да гӯшаш ҳаму яки мумкин ма ҳеҷ вақт нашам фаромӯшаш агар худо хоҳа ба иззати додаш ма местам аётон наброяд да фикри бадитон нестам неки агар гуфти гапои худо раҳматӣ момам ёки бобои рӯнаму давра гузаштагим так ма чапа напӯшум пӯстин ма яке агар баъд мара метонам зарба занам шумо да хатар нишон батам бароям иқа чи дар кора дист бароям иқа атвер додан дар кор нест да ҳарфист гуфтан бигирен наиқа бо шумо кунен лақ-лақ шумо да як чи мегем бай-бай ина бо так-так ай музика да шумо неки мада ифорамай бароям иқа ҳами хеле чизо мепорам ма диҷей бардор минуса овоза баландтар. салому алейкум ба ҳама касое ки мехоҳанд ки тақдири худшона бисанҷанд. Салом ба ҳама касое ки мехоҳанд баъси 1500 рубл соҳиби яке 6 машине ки шумо дидестем бошед ки дар ҷо ҳузур дора қарор дора Camry 1, Corolla 3, Opel Duty 2 Astra дига Opel Хаҷибек. Салому алейкум ба ҳама касое ки мехоҳанд ки просто так сума партоянд 100 нафари аввалине ки мо билет мехара ба миқдори 1500 рубли автоматист соҳиби як телефон меша ки 95 та телефони асли ва 5 та дига iPhone X шуморо интизорай танҳо барои билет харидантон ба шумо туҳфа мешава ва бо билетатон дар конкурс бозӣ мекунад соҳиби мошинҳо метавонед шавед. Ба ғайри ин бародарои азиз метавонед соҳиби 40 конверте ки дохилшон 1000 сомонӣ доранд ва 30 конверте ки дохилшон 5000 рубли доранд соҳиби яке аями туҳфаҳошен ба 1500 рубл. ҳама шумораи туҳфаҳо интизорай дар канале ки дидестен дар боло Jackpot TG метавонед бидрои бахти хитона бисанҷед.